ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилоотии Намидро бо шарҳи муҳимтарин воқеаву рӯйдоди рӯз манзур медорем. имрӯз ҷумъа санаи 7 июни соли 2022 милодист. дар студия бо шумо Муборизи Муҳаммад. оғозан бо фишурдаи гузоришоти барнома ошно шавед. истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд Саида Баротова ба дастгирии саховатмандон ниёз дорад. имтиҳони давлатӣ барои хатткунандагони муассисаҳои таълимӣ то санаи 20 июн идома мекунад. нуқтаи хизматрасонии ширкати мобилии Итисел дар маркази Деҳмоӣ кушода шуд. бар асари заминларза дар ҷанубу ғарби Чин 4 нафар ба ҳалокат расиданд. тими мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Тоҷикистон дар бозии дӯстона дастаи Аморати Муттаҳидаи Арабро мағлуб намуд. зимни як муроҷиати телефонӣ ҳамкорони мо ба яке аз хобгоҳҳои шаҳри Хуҷанд рафта бо шароити зисти Саида Баротова аз наздик ошно шуданд. ин зан маъюби гурӯҳи дуввум буда бо 3 кӯдаки ноболиғ зиндагии мушкил дорад. баъзан ҳатто кӯдаконашро бо хӯроки гарм таъмин карда наметавонад ва маҷбур аст аз нафарони хайрхоҳ кӯмак пурсад. муфассал дар гузориши аввалини барнома. бори охирин ҷавонзанро соли 2016 дида будем. он вақт ӯ дар як шароити мушкили зиндагӣ қарор дошт. кӯдаконаш хурдсол буданду худаш низ бемор буд. Саида Баротова чанд соли охир дар хобгоҳ зиндагӣ мекунад. моҳи декабри соли 2016 ҳуҷраи истиқоматии ӯ чакида дар сардиву намӣ қарор дошт. пас аз пахши гузориши мо ин занро бо кӯдаконаш ба ҳуҷраи таъмиршуда гузарониданд ва азияташ каме сабук гардид. инак пас аз гузашти 6 сол моро муроҷиати телефонии Саида водор сохт ки ба хабаргирии ӯ ба хобгоҳ оем ва чунин ҳолатро мушоҳида кардем. ин зани 40 сола ба дарду ғам печидаву хеле рӯйҳафтода шудааст. маъюби гурӯҳи дуввум буда ҳар моҳ дар ҳаҷми 108 сомонӣ нафақа мегирад. соҳиби 4 фарзанд аст. писари калонияш 21 сола буда қарз гирифта нав ба Федератсияи Русия ба муҳоҷират рафтааст. ду духтараш 16 ва 14 сола дар мактаб таҳсил мекунанд. писари хурдии 12 солаш низ маъюби модарзод буда ба таълими хонагӣ фарогир аст, аммо то ҳол ному насабашро навишта наметавонад. хобгоҳи тилчол зиндагӣ мекунам. шавҳарам омад аз турма қайзо кард. қайзоло мебиёд сиқ мекунад. ҳар рӯз зиқ кардам. мана 4 рӯз бу холафтиям. одамои хайрхоҳ ёрдам куниду. мушкиламо осон куниду. дард бана печам. бачаам 4 та ноболиғ бачамай. ёрдам куниду. аз соли 2019 инҷониб Саида Баротоваи 40 сола гирифтори бемории эпилепсия ё хутутқулоқ буда ба табобат ниёз дорад, аммо имкони молӣ надорад ки муолиҷаи лозимаро гирад. баъзан дар кӯчаҳо афтода мемонад. 4 сол мешад ки аминҷоба омадам. ҳамин хоҳарам бемор ба гирифтор шудагӣ дар кӯча мерафтад. маҷбур мешим одаморо дастгир кардан ба мебардорам баниса мебарем забонхат ки гирифта мебинем. ин анча бозе ки рози 5 рӯз бозе дар якта ҷо хомера чиқ мезанад, гира мекунад, мебиям дастгир карда тонам мекунам, натонам аз дастам намебиёд. агар имконат бошад амин Баротова Саида дастгир кунед, аз барои худои меҳрибон вай мекунем ки амин табобаташ гирад, амин бемориш форова. чанд вақт пеш шавҳараш аз маҳбасхона баромада ғаму андӯҳи ӯро дучанду зиндагии беин ҳам душвори Саидаро мушкилтар кард. мебоист оилаашро саробонӣ кунад, аммо ба қарз ғӯйтиду ҳоло бедарак аст. ҳолу аҳволи фарзандонашро пурсон намешавад. соҳибони қарз бошанд, ҳамарӯза маблағи худро пурсида ба назди ин зан меоянд. ман худам 2015 касал духтур намерафтам. духтур лавам эпилепсия буловад. табобат 2019 гирифтам. дигар табобат негирифтам. аз сабаби шароит нест. аз сабаби ки пулам нест. нафақам 108 сомон. бача омад 2020 табобат накардам. пул нест. 6 та банкамай 6 та. будани мардум ба қарз дод. ҳар рӯз мебиёд зиқ мекунад. шароитам нест.
бар замми ҳамаи ин мушкилот онҳо аз бонкҳо низ қарздор ҳастанд ва Саида ҳоло наметавонад маблағи қарзро пардохт кунад. Чун имрӯз ин модар дар кӯчаи сарбастаи зиндагӣ қарор дорад, маҷбур аст то аз нафарони саховатпешаву дасткушод кӯмак пурсад. Бемори ӯро аз пой афтонидааст ва қобилияти корӣ надорад. Фарзандони ноболиғаш гоҳо аз хӯроки гарм маҳруманд. бачаи калони қарзи қаволо Россия бурафт 6100 рубл қарздор барои амун документ билет қарздор шуд. худаш амуҷатият сети дигарас песанба мактаб хонду даст як даст таълим хонагӣ маълимаҳо омада меланд дарс медиҳанд. Ягонка шумо ёрдам мекунад? ман ба рамазону қурбон ба одамои намозхона ёрдам мекунанд. дигар вақт ба муҳтоҷ дурӯз боз не картошка не пиёзаман. من حدود 8 سال باش میشناسم. اینجا همین آدم حقونش روی چون وزبین کسل میشه همین آدم می افتم و بعضی گروه میدرویم همه خیلی حقونش روی چون وزبین چند بار بیرنو افتگی ما دستگیری کده گروه امدگی های ягона умеди Саидаи бемор имрӯз мову шумо ҳастем. Агар шумо нисбати ин оила ки дар вазъи мушкил қарор дорад бетараф нестед, пас метавонед ба қадри имкони худ ба ӯ кӯмак расонед. Дигар ҷой ба шарҳи рӯзгори ин зан нест, зеро он чӣ ки аён аст ҳоҷат ба баён нест. Саидаро дастгирӣ кунед. Рамзия Ҷораева, Равшан Тоҳиров, Азия. соли таҳсили 2021-2022 муассисаҳои таълимии вилоятро 34 000 нафар хатм мекунанд. аз ин шумора 60% барои дохил шудан ба муассисаҳои олӣ ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супоридаанд. имтиҳони давлатӣ бошад барои хатмкунандагон то санаи 20 июн идома хоҳад кард. гузориши навбатии барнома дар ин хусус. پس از اتمام سال تحصیلی خوانشی 2021-2022 امروز سنه 3 ایون در همه مؤسسه‌های تحصیلاتی عمومی، لیسه و گیمنازیاهای مقیاسی کشور اتستاسی از صنف به صنف گذرانی و ختم آغاز گردید. امتحان سپاری دولتی در ردیف دیگر مؤسسه‌های تعلیمی در گیمنازیای رقمی 4 شهر خوجند نیز با مرام طبق نقشه ادامه داشت. در گیمنازیای عینی حال زیاد از 3118 نفر تحصیل داشته. از این شماره سالی روان صنف 11 را 298 نفر و صنف 9 را 279 نفر خواننده ختم میکنند. در صحبت معاون دیرکتور گیمنازیای رقمی 4 شهر خوجند مهیا حمیدова بیان داشت که از شماره ختم کنندگان 80% برای ادامه تحصیل و مؤسسه‌های عالی طریق مرکز ملی تستی از قید گذشته، 20% باشند تحصیل خود را در دولت‌های خارجی ادامه خواهند داد. دستاوردهای گیمنازیای 4 خیلی خوب میباشد. به فکر من امسال در المپیادهای جمهوری یک چند نفر خوانندگان ما جایهای نمایان را گرفتند. مثلا تیمور و هلال خان از فن زبان روسی در المپیاد جمهوری جای دوم را گرفتند. خوانندگان صنف ششم از فن بیولوژی، هفتم از فن ششم از فن بیولوژی جای سوم از فن زبان روسی جای سعیم رو گرفتن. باز میخوام قید کنم که خواننده صنف نهم اهرارف کرامت‌الله در اکادمی خرد علم ها اشتراک کرده در جمهوری جای دوم رو گرفت. لیسه فیزیکی متماتیکی رقمی یکمی به نام محمد عاصمی شهر خوجند یکی از مؤسسه‌های تعلیمی بهترین در مقیاس ولایتی سوق و کشور محسوب می‌یابد. اما سال خوانندگان این بارگاهی دانش در آزمون المپیادهای جمهوری و بین‌المللی شرکت ورزیده جایهای افتخاری را کسب می‌نمایند. در این لیسه نیز اتستاسی از صنف به صنف گذرانی و ختم در سطح بلند جریان داشته ساعت 8 صبح آغاز گردید. مهیره عظیمова دیرکتور لیسه بیان داشت که سال روان 107 نفر خواننده صنف 11 را ختم می‌کنند. برابری نائل شدن به دستاوردهای نظر است. در سال روان 3 نفر ختم کننده برای گرفتن اتستات اعلی حجت سپاریدند. باوری کامل داریم که امسال 3 نفر خواننده ها به گرفتن مدال طلا سزاوار می‌گردند. همچنین
тариқи маркази миллии тестӣ бошад. 107 нафар хонандагони литсей ҳама пурра ҳуҷҷатҳои худро споридаанд ва аз инҳо бошанд ба аллакай хурсандиовар аст ки зиёда аз 45 нафар яъне 50% хонандаҳои литсеи мо ба донишгоҳҳои олии давлатҳои хориҷа аллакай донишҷӯ шуда қабул карда шудаанд ки инҳо давлатҳои Федератсияи Россия, Амрико, Германия, ду нафарашон ба давлатҳои Канада донишҷӯ шуданд. Радоҷон Воҳидов хатмкунандаи литсеи физики математикии рақами якуми ба номи Муҳаммад Осимии шаҳри Хуҷанд буда ё як нафар довталаб барои гирифтани аттестати аъло мебошад. ман соли равон ба донишгоҳҳои зиёди хориҷа имтиҳон супурдам ва ба як донишгоҳи Қазоқистон ва 3 донишгоҳи Федератсияи Русия дохил шудам ва мехоҳам ки дар оянда ба донишгоҳи давлати хориҷа яъне ки Федератсияи Русия бо номи ИТМО дохил шавам ва мутахассис дар соҳаи барномасозӣ шуда ба ватани худ содиқона хизмат кунам. рафти споридани имтиҳонҳои давлатӣ аз ҷониби мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд Муҳайёхон Акмалхоҷаева ва кормандони кабинети методӣ назорат карда шуд. Ба иттилои Муҳайё Акмалхоҷаева айни ҳол дар шаҳр 5 муассисаҳои таълимӣ амал мекунанд ва дар он зиёда аз 44800 нафар толибилм таҳсил доранд. соли равон бошад синфи 11-ро аз шаҳри Хуҷанд 2566 нафар хатм мекунанд ки аз ин шумора 2066 нафарашон тариқи маркази миллии тести аз қайд гузашта боқӣ монда дар давлатҳои хориҷ таҳсил хоҳанд кард. Барои ноил шудан ба медали тилло ва нуқра 7 нафар хатмкунандагон ҳуҷҷат споридаанд. раванди аттестатсия аз сифбаси гузарондан ва хатм дар муассисаи таълими шаҳри Хуҷанд пурра аз тарафи кабинети методӣ назорат бурда мешавад ва имрӯз дар синфҳои 4, 5, 7, 9 ва 11 аттестатсия доир гардида истодааст. хонандагони синфҳои 11 аттестатсия хатмро аз санаи 3 то санаи 20 дар ин синфҳо идома меёбад. дар соли таҳсили 2021-22 хонандагон лоиқатмандии шаҳри Хуҷанд дар олимпиадаҳои фанни ҷумҳуриявӣ яъне хонандагон аз синфи 5 то 11 дар олимпиада иштирок намуда ба гирифтани 119 ҷойҳои ифтихорӣ сазовор гаштанд ки аз ин теъдод 21 нафар соҳиби медали тилло, 25 нафар соҳиби медали нуқра ва 73 нафар соҳиби медали биринҷӣ гардиданд. ҳамчунин дар олимпиадаҳои байналмиллӣ бошад хонандагони мо ба гирифтани 276 нафар ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ сазовор гаштанд. дар гимназияи рақами якуми шаҳри Хуҷанд имтиҳони давлатӣ дар сатҳи баланд баргузор гардид. намояндаи шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд Муаттар Ёқубова рафти имтиҳонро назорат кард. директори гимназия Саиднисо Сатторова иброз дошт ки барои баргузории аттестатсия аз синфгузаронӣ ва хатм тамоми шароит барои хонанда ва омӯзгор муҳайё карда шудааст. соли равон хатмкунандагон 128 нафар мебошанд ки ҳамаи онҳо барои сазовор шудан ба номи донишҷӯ тариқи маркази миллии тести аз қайд гузаштаанд. айни замон бошад дар гимназия 2830 нафар толибилм таҳсил мекунанд. мо боварӣ дорем ки аз ҳамин шумораи хонандагон аксарияташон ба номи донишҷӯ сазовор шуда истода таҳсили худро дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ миқёси ҷумҳурӣ идома медиҳанд. ба ғайр аз ин боз як қисми хатмкунандагони мо ба хориҷи кишвар низ мераванд ба муассисаҳои таълимии олии Федератсияи Россия асосан имрӯз омада инҷа намояндаҳои донишгоҳҳо омада санҷишҳои худро гузарониданд. ба ин натиҷа моҳи сентябр аллакай ба мо маълум мегардад. лозим ба ёдоварист ки соли таҳсили 2021-2022 дар вилояти Суғд дар умум синфи 11-ро зиёда аз 34 000 нафар хатм хоҳанд кард. дар давоми ҳамин соли ҷорӣ хонандагони мо ба олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ низ иштирок карда ҷойҳои сеюмро аз фанни забони русӣ, фанни таърихи халқи тоҷик ва фанни забони англисӣ гирифта бо сари баланд ба гимназияи мо баргашта омаданд ва имсол боз аминро гуфтанӣ ҳастам ки 7 нафар хонандагони мо дар академияи хурди илмҳо иштирок варзида дар озмуни ҷумҳуриявӣ аъзои ҳақиқӣ ва ҷои якумро
اشغال کردند. دوام 3 سال خوانندگان ما طی دوام 3 سال خوانندگان ما با مدال طلا 4 نفر صنف 11 را ختم کرده به دانشگاه‌های عالی داخل شدند. имтиҳони давлатӣ барои хонандагони синфи 11 аз 6 фан роҳандозӣ гардида он то санаи 20 июн идома меёбад. пас аз супоридани он хатмкунандагон барои дохил шудан ба муассисаҳои олӣ омодагӣ хоҳанд дид. муниса атаева, равшан тоҳиров, қобилҷон шарипов, азия. идомаи барномаи иттилоотии навид. дар минтақаи деҳмои ноҳияи ҷаббор расулов нуқтаи нави хизматрасонии ширкати мобилии тисел кушода шуд. сокинон ба фаъолият оғоз намудани марказро иқдоми хуб арзёбӣ намуданд. тавре зикр гардид, минбаъд агар мушкиле пайдо шавад, сокинон ба дигар ҷойҳо нарафта дар маҳалли худ онро бартараф хоҳанд кард. дар минтақаи деҳмои ноҳияи ҷаббор расулов нуқтаи нави хизматрасонии тисел кушода шуд. дар маросими ифтитоҳии он роҳбарияти ширкат, намояндагон аз ҷамоати деҳот ва сокинони маҳалла ширкат намуда ба фаъолият оғоз намудани марказро иқдоми хуб унвон карданд. шаҳрки меҳробод ба ҳоспитале бимерам ин беҳтарин ҳозир ҳам хиратманд духтари бача онда моро маъқул шудашон пешниҳодашон ки халқа сал роҳаш наздик шуд симкарта вая мано вайда мерафта ёки барои гум кунадам ҳам василавит каранда барои ҳамина як қадам дур буде ин беҳтарин чизе. то имрӯз агар ягон мушкиле пайдо мешуд бошандагони деҳмой ба маркази ноҳия ва дигар минтақаҳо сафар мекарданд. акнун имкон пайдо шуд ки дар ин марказ муаммоҳои ба миён омада ба зудӣ ҳаллу фасл карда шавад, мегӯянд сокинон. аҳоли ва нақ шуд, дигар ҷойба намерад, раҳашам эконом шуд, нақ шуд. ҳаматон ба раҳмат, ҳама компания ва масъулин ният доранд барои дар сатҳи баланд хизматрасонӣ намудан ба аҳолӣ корбариро боз ҳам ҷонок намуда ба нақша гирифтанд ки дар минтақаҳои дурдасти вилоят чунин марказҳоро ташкил намоянд. ҳамзамон барои дастгирии мизоҷон якчанд имтиёзҳоро роҳандозӣ хоҳанд кард. афзал босолиев, абдусаттор баротов, азия. бар асари заминларза дар ҷанубу ғарби чин 4 нафар ба ҳалокат расиданд. ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар дар таснифи ҳамкоронамон. дар тунис 57 судя аз мақоми худ маҳрум шуданд. ин тасмимро президент Қайс Саид эълон кард. сарвари давлат ин иқдоми худро ба фасоди густарда шаҳр дод. ба гуфтаи ӯ бархе аз ходимони фемида террористонро низ дастгирӣ карданд. мухолифин аз барканории судяҳо интиқод карда ба ҳамлаи дигар ба шохаҳои додгоҳӣ ва қонунгузории ҳукумат ишора намуданд. дар моҳи феврал президент шӯрои олии додгустариро барҳам дод ва дар моҳи март парлумонро ки аз тобистони соли гузашта ба ин сӯ ҷаласа надошт пароканда кард. моҳи май дар тунис ба тарафдории президент митингҳо барпо гардиданд. корпартои кормандони буҷавии тунис 19 июн дар назар дошта шудааст. Қайс Саид рӯзи 25 июл райдиҳӣ барои ислоҳи конститутсияро таъин кард. як қатор ҳаракатҳои мухолифин ба хусус шаҳрвандон зидди табаддулоти давлатӣ ва блоки демократӣ даъват карданд ки референдумро бойкот кунанд. боз як тирпаронии маргбор дар амрико ин навбат дар тулсии оклахома рух дод. дар майдони беморхонаи сент франсис 4 нафар кушта шуда, чандин нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. ба гуфти полис як марди сиёҳпӯсти 35 сола аз туфанг оташ кушода, сипас даст ба худкушӣ задааст. ҳодиса 8 рӯз баъд аз тирпаронӣ дар як мактаби Техас рух дод ки дар он ҷо 19 кӯдак ва 2 омӯзгор кушта шуданд. бар асари заминларза дар ҷанубу ғарби чин 4 нафар ба ҳалокат расиданд. ба иттилои телевизиони марказии кишвар беш аз 40 нафар маҷрӯҳ шуданд. рӯзи чоршанбе дар шаҳри Яъан, музофоти Сичуан, зилзила бо шиддати 6.1 дараҷа ба қайд гирифта шуд. маркази заминларза дар умқи 17 километр ҷойгир будааст. пас аз он як қатор ларзишҳои такрорӣ ба амал омаданд. мақомот дастур доданд ки тақрибан 13 000 сокини минтақаҳои осебдида таҳлия карда шаванд. биноҳои зиёд вайрон шуданд. амалиёти ҷустуҷӯ ва наҷот идома дорад. харобаҳо тоза карда мешаванд. соли 2008 заминларзаи шадид дар ҳамин вилояти Сичуан боиси ҳалокати 90 000 нафар гардида буд. қасри Букингем ба маркази рӯзи аввали таҷлил ба ифтихори 70-умин солгарди шоҳигирии Малика Елизаветаи ду табдил ёфт. Малика ки дар иҳотаи аҳли оила буд, аз пешайвони қароргоҳаш ҷамъомадагонро истиқбол гирифт. барои сокинони Бритониё ин як имкони дидани Малика аст ки дар моҳҳои охир бо сабаби мушкилоти саломатӣ хеле кам дар назди мардум зоҳир мешавад. аъзоёни хонаводаи шоҳигарӣ парвози ҳавопаймоҳоро тамошо карданд. таҷлил дар Лондон инчунин аз мушакпаронӣ ва паради анъанавии савораҳо иборат аст. зиёда аз 1400
400 нафар гвардиячиёни малика ба қадамзанӣ баромаданд. Шоҳзода Чарлз гузориши фармондеҳи парадро қабул кард. Бегоҳӣ дар тамоми мамлакат ва дар пойтахтҳои 54 иёлоти шоҳигарӣ ба шарафи ҷашн чароғҳои махсус фурӯзон карда шуданд. Ба шарафи ит сарвазир Борис Ҷонсон ба сокинони Бритониё 2 рӯзи истироҳат додааст. Таҷлил рӯзи якшанбе бо тантанаҳои идона ва сайру гаштҳо ба охир мерасад. мегузарем ба хабарҳо аз олами варзиш. тими мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Тоҷикистон дар бозии дӯстона дастаи Аморати Муттаҳидаи Арабро мағлуб намуд. бозии якуми дӯстона миёни дастаҳои мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Тоҷикистон ва Аморати Муттаҳидаи Араб дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор шуда бо ҳисоби 3-1 бо пирӯзии тими ҷавонони мо анҷом ёфт. Голҳоро аз ҳайати мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон Салам Ашурмамадов, Азизбек Ҳаитов ва Меҳроб Асоев ба самар расониданд. Голи ягонаи меҳмононро Алҷунниби Ҳазза ба номаш сабт кард. 4 июн тимҳои ҷавонони Тоҷикистон ва Аморати Муттаҳидаи Араб дар Душанбе вохӯрии дуввуми дӯстонаро баргузор мекунанд. тими миллии футболи Испания дар бозии даври аввали гурӯҳи дуюми дивизиони А Лигаи Миллатҳо бо тими Португалия дар майдони худ рақобат кард ки он бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом ёфт. вохӯри рӯзи панҷшанбе дар Севилия дар варзишгоҳи Бенито Вильямарин баргузор шуд. дар ҳайати испаниҳо як голро Алваро Мурато дар дақиқаи 25 ба самар расонид. Рикардо Хорта аз дастаи Португалия дар дақиқаи 82 гол зад. дар бозии навбатии испаниҳо бо чехҳо Португалиҳо бо тими миллии Швейтсария бозӣ мекунанд. ҳарду вохӯри рӯзи 5 июн баргузор мешавад. дар бозии дигари гурӯҳи дуюм мунтахаби Чехия бар Швейтсария бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуд. ин бозиҳои Лигаи Миллатҳо дар таърих сеюмин аст. бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ рӯзҳои дуюм 14 июн ва 22-27 сентябр баргузор мешаванд. ғолиби амалкунандаи мусобиқа тими Фаронса мебошад. дастаи мунтахаби футболи Бразилия дар бозии дӯстона бар тими Кореяи Ҷанубӣ пирӯз шуд. вохӯре ки дар Сеул барпо гардид бо ҳисоби 5-1 ба фоидаи меҳмонон анҷом ёфт. дар ҳайати ғолибон Неймар дар дақиқаҳои 42-57, Ришарлисон дар дақиқаи 7, Филип Каутиньо дар дақиқаи 80 ва Габриел Жезус дар дақиқаи иловашуда голҳоро ба самар расониданд. аз дастаи Кореяи Ҷанубӣ голро Хван Эйюи Ҷо ба ҳадаф расонд. дар бозии навбатии дӯстона мунтахаби Бразилия рӯзи 6 июн бо Ҷопон вохӯрда дар ҳамон рӯз тими Кореяи Ҷанубӣ тими Чилиро қабул мекунад. бинандагони гиромӣ, дар интиҳои барнома бо вазъи обу ҳаво барои пагоҳ аз наздик ошно шавед. мувофиқи маълумоти обу ҳавосанҷон, пагоҳ дар маркази вилоят ҳавои офтобӣ дар назар аст. ҳаво рӯзона 28-31, шабона 20-23 дараҷа гарм хоҳад шуд. шамол аз самти шимолу ғарб 1-5 метр дар ҳар сония мевазад. бинандагони азиз, ин буд шарҳи муҳимтарин воқеаву рӯйдоди рӯз. дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии навид ба анҷом мерасад. Тансияту хонаобод бошед ва бо барномаҳои симои мо бимонед.